сарам чида сарду дасти мара медонисти намерезм ва чида шикасти мара то сурато дадасмай ту дори акси мара як савол ма ҷавоб де чида нахости мара яке ёдат мекунам ишав рафтам да заёбат алоқа да барига тайёр ки бистинара ма ура рост кунам осмонда парвоз кунам задумш мерам на горни асабома соз кунам бети нашид бети мурдум ай барым нара бети бема зиндагӣ дори ту ман наметонум бети надорум тоқати ғама бевафоӣ накидама то зира беарусум хиёнатат накадама арус рехтагӣ айне ки дил намехоҳа увора и дили содаи ма мега биёв дилра бора бугума куҷо бирам ки ғамат наяй пиштим и хели насли ошиқа надида будав пиштим назди авлода сархам да ютуб сарбаландам туҳфаи барои мухлисои ма я лабхандам ки мегам бадик хандид да лабаш табассума и тане хандаи ҳақиқира дидан орзумай ғам аш дард рашк миёяй чанд тараф меган меравай дил ёре ки ай дида рафт ӯ мехоҳад ки ҳеҷ вақт нахонам даб бораш медона девона бехона мехона бари ошиқи меҳронаш басай иқа азоб кашиданам лана барози шинос шиданам нахо иқа масода будам сарде марай баниқа бирам дардай охир рӯзи ҷудои маргай ки ҷихона танҳои сахтай бире бикен ёри мара басай иқа азоб ната мара сарм нате гуфтум неки боре накади гӯшум тамошои чашмои сиёҳу да мерафушум султони ишқм мегуфтум қотили ишқм будай ма дига ҳавас надорум ҳавасома қатид бурдай ма шоири асри ғамам ки ай ғам намеканам ӯ дига эти нестай дӯстиш надор меганам биёре шишаи шароба чанд соат механда лавам яке химориш қапидак сини файзобод меравам